Hallo, meine Liebe, herzlich willkommen auf meinem Kanal Einfaches Deutsch. Салом, азизон. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба канали Олмонии сода. Бо шумо ман Баҳром ҳастам. Инак имрӯз оиди демонстратив прономен ё ин ки ҷонишинҳои ишоратӣ дизер, дизе, дизес мехостам бо шумо суҳбат кунам. ҷонишинҳои ишоратӣ дар ҷумла ба ҷои артикл истифода шуда ба ашё ва ё шахс ишора мекунад. Ин ҷонишин низ дар ҳар ҷинс гуногун тасриф мешавад. Масалан, барои исмҳои мардона дизер, яъне бо пасванди р. Барои исмҳои занона дизе бо пасванди ва барои исмҳои миёна дизес бо пасванди с буда дар забони тоҷикӣ ин тарҷума мешавад. Мисол: Дизер шулер ист клуг. Ин мактаббача доно аст. Ё ин ки Дизес бух ист интересант. Ин китоб шавқовар аст. Ё ин ки бо ҷинси занона Дизе Таше ист вайс. Ин ҷуздон сафед аст. Яъне бори дигар такрор мекунам, ҷонишинҳои ишоратии дизер барои исмҳои мардона истифода бурда мешавад ба ҷои артикл, барои ҷинсҳои занона дизе ва барои ҷинсҳои миёна дизес. Инак якчанд машқ барои шумо. Ин мард доно аст. Richtig, dieser Mann ist klug. Ин мард доно нест, ё ин ки намебошад. Richtig, dieser Mann ist nicht klug. Феъл агар дар аввали ҷумла ояд, ҷумла саволӣ мешавад. Der Student ist jung. Донишҷӯ ҷавон аст. Ist der Student jung? Донишҷӯ ҷавон аст. Ist Kellner. Ӯ пешхизмат аст. Ist Kellner? Ӯ пешхизмат аст. Wir sind Freunden. мо рафиқон мебошем. Sind wir Freunden? Инак менигарем ба якчанд ҷумлаҳои ҳикоягӣ. Dieser Mann ist Professor. Ин мард профессор мебошад. Дар ин ҷумла агар аҳамият диҳем, дар дарсҳои пештара фаҳмонда будем ки мавқеи феъл дар ҷумла бояд дар ҷои дуюм истад. Яъне dieser Mann, ин мард дар ҷои якум истодааст ва ist феъл бошад, феъли зайн будан дар ҷои дуюм истодааст. Барои ин саволӣ кардан мо бояд феълро дар ҷои аввал гузорем. Яъне феъли мо дар ин ҷумла ist мебошад. Ist dieser Mann Professor? Яъне ин мард профессор мебошад. Ё мисоли навбатӣ. Dieses Handy ist teuer. Ин телефони мобилӣ қимат аст. ва барои ҷумлаи саволӣ кардан боз мегирем феълро дар ҷои аввал мемонем, ҷумлаи саволӣ мешавад. Ist dieses Handy teuer? Ин телефон магар қимат аст? Якчанд мисол барои шумо. Оё шумо метавонед аз уҳдаи ин вазифа мебароед ё не? Оё ин вазифаро хуб дарк кардед ё не? Diese Frau ist schön. Лутфан ҷумлаи саволӣ созед. Richtig. Ist diese Frau schön? Dieser Computer ist günstig. Ин компютер арзон аст.
умедворам ҷавобашро ёфтед. Richtig. Ist dieser Computer günstig? Хайр, азизони дил, то дарсҳои оянда.